Ман рости бор аз як ҷавоби бародаре ки дар ҳамин қавм аст нахостум рости бор ҷавоб бар ӯ бигардонам, лекин ҳеҷ дигар дилмонам қарор нагирифт. Мо як ҷумъа пеш савол ҷавобе доштем ва аз мо кадом бародаре савол кард дар масъалаи соли нав, қайд гирифтани соли нав. Мо ба ҳукуматдораву ба мактабҳо коре надорем, зеро онҳо имрӯз маҷбур ҳастанд ки ин соли нав қайд кунанд. Лекин дар хонадони мусалмон ки маҷбур мекунад ки мисол соли нав қайд кунад? Ман ин қадар ҷавоб гуфтам ки соли нав аз мусалмонҳо нест, соли нав аз мардуми мусалмон нест. Ин соли мелодӣ ҳазрати Исост, ин аз мо нест. Мусалмонҳои мо ва шумо ду ид доранд: иди Қурбон, иди Рамазон. Иди Наврӯз ҳам боз аз иди соли нав дида бадтар аст, онам аз мо нест. Ина китоб мегӯяд, эра фатвои муфтиёт дар дасти ман ду варақ аст. Лекин он бародар аз мо хеле малол шудааст, ҳатто дар ҳамон хатш як дашномҳои қабеҳ ҳам нависонданд ва дуои бадам карданд. Майлаш, агар мо арзанда бошем, агар ҳамон дуои бади ту агар назди Худованд хуш биёяд, майлаш мо ҳам қабул. Лекин ман ба шумо ҳамин қадар мегӯм ки ҳазрати Мавлавӣ Ҷунун мегӯяд: ба зинҳорӣ ба сад зинҳор зинҳор, забон аз ранҷиши мардон нигаҳ дор. Ҳамон қавме бар офат мубтало шуд, зи озори дили марди Худо шуд, ки сад бор ин ҷаҳон аз оҳи дил сӯхт, валекин беадаб ибрат наомӯхт. Шинос эй кӯрдил оташнафас ро, бикун андеша рӯзи пешу пас ро. Саг аз ихлос омад ҷинси одам, зи беихлоси одам шуд зи саг кам. Алмуслим аху алмуслим, пайғамбари Худо гуфтааст мусалмон бародари мусалмон. Ла язлимуҳу ва ла якзибуҳу ва ла яхзулуҳу. Мусалмон бояд якдигарро дурӯғ нагӯяд, мусалмон якдигарро хор накунад, мусалмон бояд якдигарро таҳқир накунад, дашном надиҳад. Ин вазифаи ҳар як мусалмон аст. Лекин боз мегӯм, кадоме ки агар дар хонадонаш соли нав қайд мекунад, вай ҳамамун дини исавида аст. Ин ҷои пӯшида нест. Бародар гуфтааст агар дар шумо ташвиш нашавад, шумо ин ҷавобро бигӯед. Лекин пайғамбари Худо мегӯяд: иза раъа минкум мункаран фалюғаййир бияди. Шумо як кори агар ғайри машруъот, ғайри агар шариата дар куҷое ки диден, бо дасти худтон тағйир бидиҳед. Фаин лам ястатиъ, агар ба дастон натонистен, фабилисониҳи, ба забонтон ӯро тағйир битен. Фаин лам ястатиъ фабиқалбиҳи ва золика азъафу лимон. Вақте ки агар зури шумо ба даст нарасид, ба забон нарасид, бо дилтон ҳамон амала бад бибинен, ин заифи имони шуморо нишон медиҳад. Мо ба дилам бад не, ба дастмонам не, лекин ба забон гуфтем ва мо назди Худо масъулем. Фардо аз ин қавме ки 500 нафара ва 1000 нафара дар назди Худованд ҷавобгӯ ҳастем. Қул алҳаққа ва ин кана мурран, ҳаққа бигӯен агарчанди талх аст, гуфтан пайғамбар. Ва чӣ баракоте дар он хона пайдо шида буд, лекин мабодое ки аз пасаш боз майнӯшӣ шуд, вай яқин донад ки тамоми он файзу баракот аз он хона бардошта шуд, он савобҳо хат зада шуд. Дар ҷои ӯ чӣ мешавад? Исён нависонда мешавад. Лекин бовар кунед, шарманда бод ҳамон ҳоҷие ки дар хонаи ӯ майнӯшӣ мешавад, дар хонаи ӯ фисқу фасод мешавад. Вақте дар хонаи домулло фисқу фасод шавад, дар хонаи ҳоҷӣ фисқу фасод шавад, дар хонаи мавлавӣ майнӯшӣ шавад, пас аз ин оммаи мардум дигар чӣ мо чӣ талаб кунем? Хари Исо гар бараш ба Макка, гарчи ояд ҳанӯз хар бошад. Оқилон ин сухан накӯ донанд, зодаи хар ҳамеша хар бошад. Ҳайф, ҳайф ки хонаи ин гуна одамҳое ки мисол бояд дар байни ҷамъият бошанд, мардум аз инҳо бояд ибрат гирад. Ассалому алайкум домлای شیرین سخن. برای مردانی که لباسهای تنگ میپوشند کمی سخن میگفتید. یک، در باب لباسهای تنگی که امروز جوانها میپوشند، این خیلی بی‌ضررتر است از آنی که دخترهای شما لباسهای تنگ میپوشند. لباسهای تنگی که جوانها میپوشند این بی‌ضررتر است، این بی‌خللتر است از اونی که دخترهای ما و شما لباسهای تنگ میپوشند یا تماما بالاهای سر کشاده ماندند. لباسهای ملی و لباسهای اسلامیشان ترک کردن اون خطرناکتر است و اون عذاب دارد. لیکن رسول اکرم چند حدیثش از کتاب لباس من برای شما الحال میگویم که اولا همه شما بدانید که لباس خودش یک نعمت است. و لباس چی است؟ لباس، مقصد لباس این است که هم انسان باید برای عورتش یعنی ستر کردنش است، و دوم اهمیت لباس همین است که حسن انسان چکار میکند؟ میبرارد. هر یک جوان وقتی یک لباس میپوشد جمال او، زیباگی او از روی همون لباسش پیدا میشود. از این خاطر باید لباس های خوب پوشیم، در لباس ها من هم اهمیت دیم که چگونه لباس میپوشیم. امروز باز همون ترغیبات غرب است که در لباس های شما هر گونه صورت های دخترها و صورت های مردها را کشیده روان کرده ایستادند. اونها را شما نپوشین، اونها لباس های شما نیستند. اونها حتی در خانه بودن در نمازهای شما خلل نقصان دارد، در بدن بودن در نماز شما مکروه است. چی زیرپوش شما باشد چی از بالا باشد، هیچگاه همین لباس های صورتدار را در دست نگیرین. حتی که اگر خدا شما را توفیق زیاده داده باشد، حتی همون سلفن هایی که صورت دارند، اینا همش همون ترغیب و تشویق مردم یهود است. این برای بیدین کردن ما، ضعیف کردن ایمان ما و شما، این صورتهای لوچ روان میکنن که نگاه کنن و اونها مثل یک چگونه که یک دارو را و یک لباس در تلویزیونها رکلام میکنن که مردم همون دیده و حواس میخورد. انا همین رکلام مردم یهود است که اونها را دخترای ما و شما وقتی میبینن درها عاشق میشوند، میگوید چگونه این لباس لباسی زیباست، در حال وی در بدنش میکشد. حتی شما توانین همون سلفنها را در دستان نگیرید، اونها را حتی نخرید، زیرا در اونها خریدن شما گناهگار میشوید. اون 20 درهم در گپ نیست، لکن 20 درهم عذاب شو بگو در نزد خدا. مر رجل عليه ثوبان احمران فسلم على النبي فلم يرد عليه. رواه ترمذی. میگه رسول اکرم به پیش یک جوانی به پیش پیغمبر خدا گذشت که لباسی سرخ داشت، هم شلواری سرخ داشت، هم لباس کرته سرخ داشت. با پیغمبر سلام گفت، پیغمبر سلام او را نگردانید. در شرح حدیث میگوید که پیغمبر خدا را از لباس این جوان نفارید، یعنی از پوشیدن لباس سرخ رسول اکرم منع کردند. رسول اکرم دوست می داشتند سفید را، دوست می داشتند سیاه را، دوست می داشتند لباس سبز را. خوبتر و بهترش اینا است، اگرچه در دیگر لباس ها هم صحبت ها هست، لیکن بهترینش رسول اکرم جدا کردن لباس سفید است. گفتند با لباس سفید گفتن حیات خودتان گذرانین و حتی در حالت مردن تانم کفن تانم از لباس سفید کنید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. Омин ё Раббал Оламин.